салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯсто ва бародаро, ба самти шумо мерасонем ки ина мошин иншааллоҳ равонаи ай шаҳри Перм, ай шаҳри Екатеринбург, ай шаҳри Челябинск. иншааллоҳ одам боша, бор боша, чизе боша, марҳамат метавонед ки ба рақамҳои болои экран муроҷиат кине. Ширкати акай ҳоҷи Салимҷон, марҳамат бачаҳо. Одам бора килоша 150-200 рубл мебарем. одамо метавонед ки зарани занг бизанед. ба хотири моҳи шарифи рамазон, ба хотири иди моҳи шарифи рамазон иншааллоҳ равонаем ба сӯи Тоҷикистон ба нархи дастрас. иншааллоҳ бурда мерасонем. боқӣ дар амони Аллоҳ боше. дар ҳаққи акай Салимҷони мо дуогӯ боше. бачаҳо марҳамат, мошин Тоҷикистон барои ид меравад. худо хоҳад марҳамат занг бизанед ба рақамҳои болои экран.